салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Як совети бепул барои Муҳаммад Иқболи Чумо да. Иқболи Чумо. Хушрувак. Гӯш кун. Исоқов Аюби юрист чӣ мега? Чумо. Як стакан чой кабуд ки, хушрувак мара гӯш ки то охира ва як фикр ки ту дар ҳаёт чумо боиду дагӣ. Худат медони хушро. Муҳаммад Иқболи Чумо гаддо. Ту хурдагӣ гаштагӣ ҳаромхӯр шайтон. имрӯз наёфтеси задни худда сухта гирифтагия. Амхелас Чумо. Чортик. Чурбан. Инам тари сурат штаги ҳисоб кардесам 321 шаҳрванд амхе сурат рӯй мекунад. Исоқов Аюб на самом деле ами чумора кади. Мегумшон ҳамватанони азиз. Ман ягом тайёра накадам и намекунам. Ман и чурбанора, группа бисёри экстремистора ва назарияи террористои запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман иёра тайёршон кардесам. Асри 21. Бо наган ки бачат дарёфтем. Ман иёра тайёршон кардесам. И дальше тайёршон мекунам. Ё қариб мо майгиям. Иқболи Чумо чӣ гуфтаниям? Хита дор да бикаш. Ту дига вихд надорӣ. Ту имрӯз чурбан як мардаки калон тура лицот терроризм эълон кардагӣ ҳастанд. Мефаҳмӣ? Ту чурбан биромада номери карта мондагӣ. Мардуми шариф Тоҷикистон як кам таракак фикр кунен. И Далбаёб чико кардеса? ҷое ки штагия ҳар рӯз видео кардесай и шайтон ягом гап маъне надорад. Ягом гап шуда ҷавоб гуфта наметавонад и Далбаёб. Мегӯянд ки Исоқов Аюб Муҳаммад Иқболан тай подвал рафт уже. Видно. Муҳаммад Иқбол ҷое ки ҳами падезое ки медрои ҷои мусрика доранд ку ан ҳамҷо да штагия сафед кардагия даже ҳамҷо нигоҳ ки қуввати сафед қати пушондагия барша нигоҳ кунед. Агар дурӯғ нагум ай дасти рост. Муҳаммад Иқболи гаддо хата дор да бикаш. бимбира ирӯста. Ту дига вихд надорӣ. Ранги Далбаёб штагӣ. Мефаҳмӣ? Иқбол мардуми урус рост мегӯяд. Падар чихел по гирифт, фарзанд ҳамхе по мемонад. ҳамватанони азиз, барои ҳаромхӯрии Муҳаммад Иқболи Чумо мо саҳар эфир даем. Насиб боша аҳаин бора гап мезанем. Зинда бошед мардуми шарифи Тоҷикистон. И Чумо оянда надоранд. Ёддорем ки ним сол пеш мо барои пул кор накардесем, мо барои лайк кор накардесем, мо барои просмотр кор накардесем. Мо барои мардуми шарифи Тоҷикистон накардесем. Имрӯз дидесем ҳар минути секунд лайк ранги проститутко лайк просмотр комай. ма чихел дизани дур омад. Агар шумо класс намонем просмотр бисёр шама чихел и ҳаромиёма сер мекунам. Хоино дар ҳамин ҳаёт мард шидан дар корай. Мефаҳмӣ? кор кардан дар корай. шумо ранги раққосаем. раққоса рақс мекунад ба як қисм мечаспониш. шумо намихелем. шумо хужи раққосаем. ман гуфта будам шумо проститутка европейскиё ҳастем.